ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. легендаи вазни сабуки UFC Тони Фергюсон гуфт ки муҳорибааш зидди Пэдди Пимблет чӣ гуна мегузарад. биён суханҳои Эл-Кукуйро гӯш мекунем. акнун ман чолуктар ва бақувваттар шудум ва аз ҳама ҷангвароне ки ҳамон рӯз ба муҳориба мебароянд, рӯҳан ман қавитарум. ман ба ин ҷо барои шӯхию бозӣ наомадам. пеш ман ин корҳоро мекардум ва ҳамин гуна ба рақибони худ имконият медодум ки дар ҷои ҳозир будаашон бароянд. аммо ин дафъа ман шӯхию бозӣ карданӣ нестум. чизе ки ман мехоҳам ҳамон кор мешавад. ман аз тамоми қувват тамрин кардум ва ман тасаввур карда наметавонам ки чӣ гуна ин шахс маро шикаст дода метавонад. вақте ки зарбаҳои ман ба ӯ расида чеҳраи ӯро чок мекунанд ва ӯ хуни худро мебинад, пас ӯ дарҳол роҳи гурез аз октагонро меҷӯяд, гуфтааст Фергюсон. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Тони Фергюсон ва Пэдди Пимблет аллакай шаби 16 ба 17 декабр дар турнири UFC 296 баргузор мегардад ва ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо паҳлавон теҷа пайдо карда метавонен. ссилкаи телеграм бошад дар описанияи ҳамин навор. дӯстон, танҳо ба ссилкаи дар зери ҳамин навор буда дароен, чунки каналҳои дурӯғ аз номи паҳлавон дар телеграм бисёр шудаанд. варзигари тоҷик ҷангвари вазни ним сабуки UFC Муҳаммад Наимов ба Владикавказ сафар карда расид. чӣ гуна ки ӯ бо чангкарата чемпиони ҷаҳон оид ба гӯштини озод Заурбек Сидаков маслиҳат карда буд. оиди чиз худи Муҳаммад Наимов хабар дод. Заурбек, брат, от души, брат. Очень приятно, родной. Не шучу. Вот это. От души, родной. акнун муҳаммад бо ҳамроҳии Заурбек якҷоя тамрин мекунанд ва Наимов дар он ҷо гӯштини худро боз ҳам сахттар кардан мехоҳад. ва бояд гуфт ки ин қарори муҳаммад хеле қарори хуб аст, чунки Заурбек легендаи гӯштини озод аст ва тамрин бо чунин чемпион албатта ки гӯштини муҳаммадро ба сатҳи дигар мебарорад. барои ҳамин мо ба муҳаммад тамринҳои хуби беосеб орзумандем. ҷангвари бебохти вазни сабуки UFC Нурулло Алиев чанд соат пеш дар саҳифаи инстаграми худ як порчае аз наворҳои худро гузошта чунин суханҳо навишт. таърих эҷод карда шуд, аммо ҳоло ҳам давом дода истодааст. ҳамаи чизи ҷолиб дар пеш аст. фаромӯш накунем ки роҳро ки кушод, навиштааст Алиев. ва дӯстон, ҳамин гуна Нурулло фаҳмонда дод ки роҳи UFC-ро ӯ кушод. яъне ӯ аввалин ҷангвар аз Тоҷикистон дар UFC шуда буд ва мо шумо набояд ки ин чизро фаромӯш кунем. бояд қайд кард ки айни замон Нурулло Алиев дар марҳилаи худбарқароркунӣ қарор дорад ва худбарқароркунии ӯ баъди ҷарроҳии зону тақрибан 9 ё 10 моҳ давом медиҳад ва баъд Нурулло боз ба муҳорибаҳо баргашта метавонад, тақрибан охирҳои соли 2024. барои ҳамин мо ба Нурулло сабр ва саломатӣ хоҳонем. чемпиони вазни нимёна UFC Леон Эдвардс дар муҳорибаи дар пеш истода зидди Колби Ковингтон прогнози худро дод. ман фикр мекунам ки ӯ муҳорибаро зуд оғоз мекунад. мисли ҳар вақта фикр мекунам ки ман ӯро дар дуюм ё сеюм раунд ман мекунам. ӯро ё ба нокаут равон мекунам ё ин ки бо тариқи сабмишн шикаст медиҳам. ман аз ӯ дида зуртарам ва ман ба ин чиз сидқан боварӣ дорам. ман медонам ки ӯ танҳо ба пеш ҳаракат кардан мехоҳад, аммо муҳорибаҳо ин тамоман дигар чиз аст ва ман ин чизро ба ӯ нишон медиҳам, гуфтааст чемпион. дӯстон, чӣ гунае ки мебинем ҳам Леон Эдвардс ва ҳам Колби Ковингтон ба худ сахт боварӣ доранд ва ба фикри шумо кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонобуди сарбаланд бошен.